Муравей, муравей. Но с этой стороны в данном случае используются цементблоки и пеноблоки. Пеноблок не выдерживает. Пожалуйста, до 5 тонн нагрузку поднимает. Ин намоишгоҳ бо ташаббуси Палатаи савдо ва саноати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҳамкорӣ бо ширкати намоишгоҳӣ Тоҷэкспо ташкил карда шудааст. Дар намоишгоҳ зиёда аз 20 то ширкат ширкат меварзанд. Ин ҳам бошад аз давлатҳои Туркия, Фаронса, Олмон ва ширкатҳои афғонӣ ва эронӣ низ дар ин намоишгоҳ ширкат варзида истодаанд. Дар қатори ширкатҳои хориҷӣ ширкатҳои ватанӣ ҳам иштирок мекунанд, ба монанди Авиценна, ки дар ҷумҳурӣ бо сохтмони иншоотҳои истиқоматӣ, хонаҳои истиқоматӣ фаъолият мекунанд.